падару модарои азиз, замоне ки худ пои равон дорен, тани солим дорен, таъриф аз фарзанд накунед. ҳамон вақт фарзанда мефаҳмед ки рӯи ҷога бистарӣ ҳастӣ ё ки бар фалаҷ ё ки бемории доимӣ ҳастӣ. баъд фарзанда мефаҳмед. 2 рӯзам нагузаштааст, як ҳамкасби ман хонаи як нафар меравад, як хонаи 2 ошона ба дабдаба гуфти гапҳо. ҳамаи шароита дорад, аммо як падари бемор доштааст. мегӯяд доктор намешавем падари мара ё ба хонаи ҳамун беморони рӯҳӣ ё ин ки ба хонаи ҳамун пиронсолон барем. барои чӣ? ба чӣ хотир? мо дар шикаммон намехӯрем, мо намепӯшем. Ба чӣ хотир? Ба хотири шумо. шахсоне ки ҳоли падар нашиден, хоҳаро ва додарои азиз, мо имрӯз ба хотири шумо зиндагӣ мекунем, аммо шумо чӣ ба хотири мо зиндагӣ намекунед? падару модарони шумо дар Федератсияи Русия ба хотири шумо зиндагӣ мекунанд, имрӯз барои чӣ шумо ба хотири мо зиндагӣ намекунед? ба чӣ хотир? ҳамин саволи барои ҳамаи мо мешавад ки ба чӣ хотир? оё дар сари пирӣ ҷои мо хонаи бекасону хонаи пиронсолону ҳамун ҷои маъюбхонаву ҷои беморони рӯҳӣ ва ҳамуҷа аст? ту тоқати нигоҳу бину кардани падара надорӣ? ту ки фарзанди ӯ ҳастӣ, фарзанди як каси дига падару модари туро нигоҳ мекунад? ту ғайрати нигоҳу бин кардани падару модара надорӣ? як кас падару модари туро нигоҳ мекунад? падару модарон ба ҳамин хотир дар солимитон фарзандотона баҳо натен, чунки шумо худ ки ба пой ҳастен, худтонро мекашен ба ҳар ки ҷое барен, аз худтонро аз худо миннатдор бошен. ҳамидӣ аввалин дараҷае ки мекунед шумо бемор шудем ба хотири бистари доимӣ нашидантон, ҳамеша ба пеши табибон бирен, аз аҳволи саломатии худтон ташхис супорен. вақте ки шумо бистари беморӣ мешем бо фалаҷ ва дигар беморо, баъд мефаҳмед ки фарзанд чӣ аст. ба худо бовар ки ман аз таҷрибаи кории худам мегӯм, аз пеши худам намегӯм. ман шахсан аз худам мегӯм. ман донишҷӯ ҳастам, ин ҳол 32 фарзанд дорам. ман абед намекунам ки ба 10 сомон 20 сомоне ки абед мекунам, қати фарзандам мехӯрам. ба хотири ки? ба хотири фарзандам. мара ҳамкурсон мегӯяд ака намерем абед кунем, мегӯм хонаи ман қарибтара меравам, абед мекунам, мегӯм ём мерам дар зери як дарахт мешинам, вақти дарс шуд бо мехезам мерам, мегӯян абед кардем, мегӯм ҳо. ба хотири ки? ба хотири ҳамин 2 фарзанд. оё ҷавоби ҳамин қадар хизматҳо, ҷавоби ҳамин қадар арзишҳое ки мо барои шумо кардем ҳамин аст? худо нигаҳбони шумо шавад, худо ҳидоятон кунад. боқӣ дар амони худо.